дӯстони азизу меҳрубонам, пеш аз шурӯъ кардани влог мехоҳам ба шумо намин як канали хоҳаракро пешкаш кунам. Хело чизои бамазза дорад. И хоҳарак мо завқаш аз он пайдо шудааст, ки вақте ки моро тамошо мекард ва хоҳиши блогер шидан кардааст ва канали худашро кушодааст. Марҳамат карда дар ҳамин канал обуна шавед. Восточная кухня. Аз мо хоҳиш карданд, ки як пешниҳод кунем баҳри дӯстони худ ва умедворам, ки гапи моро дар замин намемонед ва хоҳаракмона дастгирӣ мекунед ва чӣ хеле ки дида истодед, хело видеои пухтупазои беҳтарин дора. Дуромада айноми канали мо салом расонед ва ма бошад якум комментария ссилкаша закрепид мекунам. Дӯстои азиз, ҳатман ки обуна шавед ва дастгирӣ кунед. Рӯз ба хайр дӯстони азиз, умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи Худо созем хубем. Ва дар инҷа бошам, ман корвон рафтам барои хариди анами як-ду чӣ бугем бо барои кухня харид рафтам ва ба як комментария чунин ҷавоб доданем, ки не изо намекашам чизе харидам нишон битем, изо намекашам. Агар каналам блюда тиҷиам боша, хеле шид, ки мо дар ҳамин канал влог партофтестем. Маънои влог ҳамие, ки чӣ дилхоҳ та мепартоӣ. Барои ҳамо худто овора карда ҳар гапҳоро нанавис дар комментария. Дӯстони азиз, корвон рафта будам. Чӣ хеле ки нишон додам аввал дар ҳамин пасудора. Инами гуфтанд, ки дар ин плитаи сенсорни нержавика чӣ меша? Каструло меша. Барои вай ҳам хеле харидам. Ва қатиш инай порошоко. Мо барои чӣ? Наво якта барои сковородкаш, якта барои фарқ надора оҳаниам боша. Баъд якта тахтача харидам. Тахтачам чӣ хеле ки дидагед камтаракчиай. Баъд комплекти корча гирифтам. Ҳозир инҷа ёрдамчои ма аллакай ёрдам кардестия. Ина хеле комплекти корча гирифтем. Ҳама чиш бугем, ям 6та дошта. Хайчи, инаи корчо. Накуки теза. Тези нарасед. Ҳамаш теза. Инами хеле комплект. Анаки ира мешкоем якҷоя, дӯстони азиз. И ҳамаш чӣ доштиян? Кришка доштиян хеле. Вазбине бидай, ки ҳамчиёш вазбин, ҳами кришкаош вазбин. Ами қасар мешда вазбина кан. Инаи барои ширгармкунакаш. Иш барои хай авқоткунакаш. Воем қавазбини ҳастанд, ки хай инаи сковородкаш. Ина иш барои ягон авқота кадан. Хай гуфт дар плита тамоман намечаспад, бо иш калонтарак. Ҳозир ҳамаша мебурорум. Бо ай салфаношон бо даҳаношон омонда нишон метем. Дӯстони азиз, иҷа Фариза чӣ хеле тумаваш? Баъд ирӯз айдуми ё шидум, пага насиб боша, ай паси маҳваш мешем. Ҳоли фарқ дан либосхарӣ рафта будем. Чӣ хеле ки гуфтам либосхаримон сериали туркияй. Ҳозир вайдам нишон метем, вайдам каслон бурук харидем. И проблемаҳо буромадем. Манака фақат маҳваш мондай. Баъд сонияра сарафанша фурӯхтем, як сарафани дига мегирем ва маҳқол накард. Намехел озиёро мекишам, бо нишон метем. Баъд ҷугорӣ варда будем. Ҷугорӣ. Ҷушай. Ина дӯстони азиз, ҳамаш ба даҳангиёкашон. Инаи 5 литра будай. Ҳамира ами комплектша, ҳамаша ами 6тара 650 гирифтам. Инаи нами ҳама чиш будай. Охо ина оши 2 литр будай. Ишам 2 литр. Иш қариб 3, иш 3,5, иш 6,5 гуфтагай. Накем 6,5 нева. 5 литри ромна ина. Томҷора 5 литр будай. Пури балай ба даҳанаш кунӣ ба 6,5. Ам хеле инам хеле дӯстои азиз, дар рӯзои нағз истифода бибарем. Чӣ хеле ки шумо гуфтед, ам хеле бояд дар плита бигирӣ. Инам хеле гирифтем. Инам хеле бо
хариди рӯзаи мо барои кухни, барои худам. Нака бо барои фарик ози нишон метим кастону бурукша. Инами хел да амиҷо омарда кашол кардам, одай да шифонер не. Пушида буд. Ма видео накардам ша, инам хали як курти сафеди гирифтем ша бо я бурук кастунаш кати. Инам хел. ин рӯза харид мо ба ҳами тамом. Насиб бош агар пага айдами маҳваш наштем бо Соняро мебарем. Бо я бор дига харид мекунем ба ҳами хариди мактаби тамом. Кинои туркӣ тамом меша. Дӯстони азизу меҳрубонам, анакира месанҷем. Ина ин фирма будай, ма фирмаша нагуфтам, ями фирма. Да дасташа мамитари. Месанҷем на руған монда меша, ма фақат бо якум карточка бирён мекунам. Фариза карточка бирён ко гуфтеста, ко як карточка бирён кунем ко. Чӣ хелай да чӣ? Да сковородка. Инҷа камтарак намак кунемша. Ба меандозем. Хаем хали гарм шид, анем хали андохтем шавад, бу пазако ба мебинем. Беҳтарин будай хаем. Руғанош болои бад намепаридай. Хушро. Неми хел хай сирх меша. Оста-оста дар инҷа видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошад. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Раҳмат дӯстони азиз барои ҳама комментариҳои хуб, барои ҳами дастгириётон. Агар имкониятш боша, поделиться кунед, имо, WhatsApp чанд қе кӯшиш мекунед, поделиться кунед. Пешравии мо ай шумо вобастай ва мо хеле хурсанд мешавем агар ки шумо поделиться кунед. Просмотр бисёр шавад, завқи мо бисёр мешавад, мо бисёр чиёро бо видео карда партофтам мегирем. Хайр.